мардуми деҳаи дарқади ноҳияи Фархор дар ин ҷо бо ҳашар роҳ месозанд. 1 сол қабл роҳи ин деҳаи ҳаммарз бо Афғонистон ба як харобазор шабоҳат дошт. дар фасли барфу борон истифода аз ин роҳ барои аксари сокинон мушкилоти зиёд эҷод мекард. соҳибкорони маҳаллӣ тасмим гирифтанд ки роҳро бояд таъмир кунанд. бо ин ният сокинон низ ҳамроҳи соҳибкорон барои бозсозии роҳ ҳамроҳ шуданд. ҷавоное ҳаста ки бисёр дастгирӣ мекунад. яки кор тоқа не ҳамаи кор дод чуноне ки мазор муносиб кардем маҳкам кардем. тамоми корое ки дар ҷомеаи мо мешавад ами маҳаллаи мо мешавад дастгири ҳамин ҷавонмардои қишлоқае. аз ин роҳ сокинони 3 деҳаи дигари ҷамоати Дарқад низ истифода мебаранд. як тарафи роҳ ҷӯйбор ва дар тарафи дигараш пиёдароҳ сохта мешавад. ҳангоми нақшагирӣ тасмим гирифта шуд ки роҳ бояд ба сатҳи байналмилалӣ ҷавобгӯ бошад. ин 1 километр бурумади райони ноҳиямон то буруманди Дарқадмона 1 километр иҷода 1 километр дига байни қишлоқ бо пиёдагард ҳамаш қой дави замонавӣ ана чароғак ду ҷо мондем сераҳаи калон дамондем пеши мактаб дамондем барои талабагон ки бехайф шаванд. ҳоло дар сероҳаи даромадгоҳи деҳа ва назди мактаб чароғакҳо насб карда шудаанд. ин ҷо аввалин деҳаест ки барои таъмини бехатарии рафту омад чунин чораҳо андешида шудааст. хонаводаҳое ки дар лаби роҳ қарор доштанд деворҳояшонро барои кушодани роҳ тахриб кардаанд. барои халқ ободонӣ шавад. мисол ина кӯчаҳо ки сивет шаваду кӯчаҳо ҳама роҳи дар гузар шавад кира намефурад. вақтое буд ки то пой лиж мекардем дар лои чал мегузаштем. оҳиста оҳиста омада бо маданията камтар ки дайров кардем бо патинка пӯшидем бо мӯза пӯшидем. ин оли бо роҳҳоро васеъ кардан роҳҳоро асфал мекунанд ояндааш бо нағз мешавад. ҷамоати Дарқад дар Фархор бо вулусволии Дарқади Афғонистон марзи муштарак дорад. дар деҳаи Дарқад 800 хонавода бо 6000 аҳолӣ зиндагӣ мекунад. соли 2008 аз маркази шаҳрак то баромадгоҳи Дарқад роҳ бозсозӣ шуда буд. аммо аз он вақт то кунун роҳ таъмири дигареро надида буд. ҳоло соҳибкорон ва сокинон ният доранд ки роҳро боз ҳам беҳтар таъмир кунанд. ин роҳ ба гуфтаи сокинон аз насби чароғакҳо то дурбини назоратиро дар бар мегирад. маҳмуҷон раҳматзода, озодӣ аз деҳаи Дарқади ноҳияи Фархор.